Ассалому алайкум мухлисои канали Саудутиҷӣ. Ҳама каса бародаро чӣ хелен созен хубен саломатиётон хубай настренотон созай. Ана ки гӯш кинен ки дар ин видео чӣ ҳастай бародаро. Як мошини фасони Camry D американка ҳастай. Як хонаи заминияй нархеш 50,000 сомон. Агар ягон мошини майда ё портер дошта бошен алиш мекна. Як квартираи дига ҳастай бародаро дар шаҳри Душанбе пеши бозори Корвон ба чизи чораш мефурӯша. Ва хонаҳои дига мисол бисёртар ҳастай шаҳри Исор, Варзоб, Кулоб, Норак ай ҳама ҷо хулоса ана хона мондагӣ марҳамат тамошо кунен аз куҷо хона замин квартира шумо дар кораи дар комментира бинависен. Ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. Ва касе ки хонаай машинай магазинай ягон бизнесай бародаро метавонен ки тариқи мо WhatsApp дар мо равон кунен. Мо барои харидоро як рекламаи созиш мекунем. Агар имконият боша як дона лайкира бичхен. Касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен. Рафтем ака. дӯстони азиз, пешай навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. Грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. Ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория бародаро бор ҷамъ мешавад. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора Айдистон мегиранд. Нархш бо маслиҳати бародаро ай рӯи кило зависид мекунад. 6 та номеро шамондагим. Ин номеро имо, вайбер, WhatsApp дорад. 2 та номерои Тоҷикистон шам ҳастай. Шумо бародаро фақат занг бизанен, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания ки Бахтиёр ва Баҳромай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, як бародар дар шаҳри Душанбе пишти автовокзалда сехи лесинсабарорӣ дора. Лесинсаҳош бо сифати хубанд. Ҳама намуд гилш ҳастай. Светошам бародаро ҳар хелай. Чӣ намуде ки дар кор боша занг зада заказ кунен. установка доставка дар шаҳри Душанбе доранд. номерош ҳаст, занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, ана ки навора сар кардем бо диққат хушакак гӯш кунен. Якам эълони имрӯза бародаро ана мошини фурӯшӣ Toyota Camry D американкай. соли баромадаш 2011, сӯзишвориш бензини холӣ. Моториш 2.5 коробка автомат, мошин вагонияй. Номер дора бародаро, ана мошин вабше задагӣ пусдагӣ надоштай, нав яксола ҳуҷҷатиш кардагиян. خب нархш бародаро 135,000 сомон мега. касе харидори аниқ бошен арзон мешава. 3 та номерои телефон шамондагим бародаро ин номерои поёнгишда имо, WhatsApp дора. занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азизам, мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. бародарои хона десен қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, ҷамоати Қизирқалъа, деҳаи Хундон, райи Қирған Душанбе наздик ай мега. 7 сотиқ заминда ду дар хона кардагӣ, кайлдор, кухни дурунуш дай. хонара бародаро тахтаоша задагиян, ана шифр, дар треза, потолок, река, ин чизош бародаро оли задагӣ неста, ин чизош дар хонаан ҳамаш. об светаш ҳастай, ҳуҷҷат 100%, мактаб, ана магазин, балниса, масҷид наздик ай. нарша бародаро 50,000 сомон мега. арзон мешава. ягон мошини майда ё портер ам боша, мошини портер алиш мекна. номерош аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. номерои расияшам ҳастай бародаро, WhatsApp дора. дӯстони азизам, мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. тамошо кардеса бошен, лайкора фаромӯш накунен. касе дар канали мо бори аввал тамошо кардесен, подписатсия кунен. дӯстони азиз, хона десен заминаи қарор дорад дар шаҳри Исор, деҳаи ана Қулмуна. шаҳри Исор, деҳаи Қулмуна да бародаро 2.5 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ, як хонаи 6x3 дига ҳам дора. ремонт чимиёнаи ов свет ҳаст, ҳуҷҷатоша техпаспортча кардагӣ бидан, гирди хона маҳкам, ҳоҷатхона дора, ҳамоми замонавӣ ҳам дошта, қарибишда балниса, мактаб, стадиони навам наздик буда бародаро. нархша 230,000 сомон мега. касе харидори аниқ бошен, бо савдо ҳам мешава. номерош аст, занг зада маълумоти бештара бигирем бародаро. нархи зурайнекӣ.
бардорои азиз як чи дигар да ёдам зад, ҳамин видеоро тамошо кунед ва дар охири видео квартираи фурӯшиам ай шаҳри Душанбе ҳам ҳастай пеши ҳамин бозори Корвон дай ба ҳама чиза чораш. дӯстони азиз хонаи дестен заминаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ участкаи Алачабов навистагиай 8 сотиқ заминда 4 дар хонаи времянка кардагӣ як хонаи калони 4/6 дига ҳам дора бардор ҳамин хонаи 4/6 мақсад ремонт кардагӣ будай. ову светаш ҳастай ҳуҷҷат 100% гирди хона маҳкам ошхона баня ҳоҷатхона кухниям доштай. нархш бардор ва хоҳарои азиз 750 000 сомон мега. бо савдо ҳам мешава. номерош ана ҳастай бардор занг зада маълумоти бештара бигирен. шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ да будай. дӯстони азизам мегзарем ба панҷум эълони имрӯза. дӯстони азиз хонаи дестен қарор дорад дар ноҳияи Варзоб деҳаи Ҷангалак да будай. 10 сотиқ заминда 3 дархона қатъи веранташ кардагӣ ремонташ миёнай. ову свет ҳаст ҳуҷҷата 100% кардагӣ ҳуҷҷатоша бардро гирди хона сетка кашидагӣ маҳкам кухни баня ҳоҷатхонарам доштай. нарша бардро 120 000 сомон мега. касе харидор бошен арзон мешава ё ана якхонага квартира дар шаҳри Душанбе ам боша алиш мекнем болоиш сум метен гуфтагия бардро. мақсад ҳам 120 000 сомон мефурӯшаша ё ана якхонага квартира дар шаҳри Душанбе боша болои сум медодиянд. номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азизами хонаи дестен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб деҳаи Баҳористон да будай. 8 сотиқ заминда 3 дархона кардагӣ қатъи падвалаш будай бардро 3 дархона қатъи падвалаш ду хонаш ремонт дора як хонаи дигаш ремонт надоштай. ову светаш ҳастай ҳуҷҷатоша 100% кардагӣ дар трезош часпондагие мега. нарша бардро ва хоҳарои азиз 100 000 сомон мега. 100 000 сомон. касе харидори аниқ бошен бо арзонам мешава. номери телефонаш ҳастай бардро номерош имо WhatsApp дора. занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз монда набошен, мегзарем ба эълони навбатӣ. хонаи дестен бардро қарор дорад дар шаҳри Норак ҷамоати дуконӣ деҳаи кӯли ана лахча. хоб як бор дига такроротон мекунам бардро шаҳри Норак ҷамоати дуконӣ деҳаи кӯли лахча да будай. 4 сотиқ замини назди ҳавлигӣ дора бардро 8 сотиқ замини боғдорӣ. ҳамун 4 сотиқи замини назди ҳавлигиш да бардро 3 дархонаву кухни баня дурунаш да кардагӣ ремонташ коробкай. овуш ҳастай бардро светша мегзарони тамом ҳуҷҷат 100% ду тарафаш маҳкам. нарша бардро 140 000 сомон мега. касе харидор бошен арзон мешава ё ба квартира дар шаҳри Норак ҳам боша алиш мекадай. номерош ҳаст, ин номеро бардро чӣ гап ина имо WhatsApp ам дора. занг зада маълумоти бештара бигирен. бардорои азиз хеле ки дар аввали видео гуфтум як квартира ҳастай дар шаҳри Душанбе мисол ана ба ҳама чиза чораш бардорои намиаму квартирай мақсад аст ки ҷои квартира дар корай бинависен комментария да бардоро. дӯстони азизи квартира дестен қарор дорад дар шаҳри Душанбе пишти ҳафтум дарвозаи Корвон. якхонага дар 4 этаж қарор дора. ремонтш бардро люксай мега. ову светаш ҳастай ҳуҷҷатош 100%. хоб бардро ба ҳама чиза чораш мефурӯхтиян ами квартирара. хай мисол чизе мисол мемонад дар квартира хай занг зада мепурсен ҷа навистагӣ нест ки мисол чӣ места. нарша бардро 205 000 сомон мега. 205 000 сомон. якхонага 4 этажда шаҳри Душанбе пишти ҳафтум дарвозаи Корвон. чӣ хеле гуфтам. хай номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. ина берани домаш бардро. бисёре бардро менависанд ки ай шаҳри Душанбе хона бисёртар бумон бардро ина як хонаи дига мада арзонтар роӣ кардан. ишам ана қарор дорад дар шаҳри Душанбе поёни бозори Корвон гуфтагиай 8 сотиқ заминда 5 дархона кардагӣ баня дурунаш дай мега. ремонт дора бардро хай ремонт дошта чӣ хеле десен. ову светаш ҳастай ҳуҷҷатош 100% ошхона ҳоҷатхонарам дора. нарша бардро 243 000 сомон мега. 243 000 сомон. шаҳри Душанбе ана поёни бозори Корвон гуфтесай. номерош аст, имо WhatsApp дора. занг зада маълумоти бештара бигирен.
бардорои азезам ихонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе пишти заправкаи Фирӯз да будай. Шаҳри Душанбе пишти заправкаи Фирӯз 5 сотиқ заминда 4 дар хона кардагӣ. Ина трезош ам бардоро пластика будай. Баня дурунушда ремонт дора овсвет ҳаст ҳуҷҷатоша 100% кардагиян ҳоҷатхонарам доштай бардоро нархша 155,000 сомон мега. 155,000 сомон. Шаҳри Душанбе ана пишти заправкаи Фирӯз дӯстони азиз. номерош ҳаст, имо WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. нархи зур айнекӣ. дӯстони азизам, ибад навори хонаҳои фурӯши имрӯза аз куҷое ки ман дар хона рӯӣ кардам бардоро ана як мошини Toyota Camry дам рӯӣ кардам бардоро хонаҳои 50,000-арам буд. хай бардоро чизе ки ман дар рӯӣ кардам ман арзонтар ана ёфта барои шуморо реклама кардам. аз куҷое ки хона замин квартира мисол ягон чи дига дар кор бошад дар комментария бинависед, ман арзонтар ёфта дар канал мемонам бардоро. ва имконият боша барои ҳам меҳнатҳои мо барои дастгирӣ кардани мо ҳам як дона лайки бепла биҷиқен. ҳамин видеора имо WhatsApp чи сайте дорем падилит сакнем бардоро бо зури бад мешава. ва касе ки дар канали мо мисол подписатсия кардагӣ нестен, форатон ки мисол хонаҳои арзон, мисол заминҳои арзон, чизҳои арзон ай даст натен, бояд дар канали мо подписатсия кунем бардоро. ва дӯстони азиз, касе ки то охири видеора то охирша мисол қатима чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо карден. ва дӯстони азиз, гапа бисёр намекунем то видеоҳои оянда. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. хай бардоро.